ассалому алайкум дӯстони азиз, мошинои фурӯшӣ дар шумо бошад, дар ватсап суратоша видеоша рӯй кунен, дар ютуб, тиктоки, инстаграм, дар якчанд сайтҳои ютубӣ реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. Дар ватсап муроҷиат бикунем бародар азиз. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунад. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷои омада мегиранд, аввалаш худованд бурда сох саломат бармегардонад. марҳамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед, ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон азиз. 97,000 сомон BMW F10 солиш дӯстои муҳтарам 2012 якмоҳагӣ мошин Америка. Фақат якта танировка дора. Техосмотрш ҳамин 2 рӯз пас тамом мешад дӯстои муҳтарам. Рангиш сафед, мотор 2.8 X-Drive дӯстои муҳтарам. Бо қайхтон биёем бинениш. Састаяниш айхе ай пеш айрӯи миллион тофтеста камбудиша умуман намебинӣ. Барое ки хай мошинча хе зинда тофтеста. Датчикои партроникаш ина 2.8 дӯстои муҳтарам бензин. Мотор, коробка, хадавой умуман кор надора. Ина дохили салона бинед. Ман светоша гирон мондам ки салона дохилиша хушо нишонтон дода бутонам. Электропакет дӯстои муҳтарам салона ёкен че кожни салона. Обогрев сиденияи хафош аста. Болода люк дора. Дискоша нишонте. Дискакои хушрӯ. Электропакет, иҷо ҳама мебел, сиденияи лифт, рулшам лифта, мултирули тарафа, се режим вождени, датчик спуск, датчик партроник, дута сидени пеш обогрев дора, старт стоп, да светофорохша мекиша дӯстои муҳтарам, пробегша дар писани менависоне, ба обогрев рулярам дошта ина. Обогрев рулярам дошта, ина винкодаш нишонте, ина ҷада винкодаш, камтар винкодаш хираш дега, ина 0112, ина ҷада кавҷи винкодша дидесен, дидесен я умара кума хуш нишонтон тем ина. Дӯстои муҳтарам, ана о тоф, 100% тоф. Короче говорят, мотор, коробка, ходовой, кузов 100%, 97,000 мега бо муомила дора. Бихезем биёем ба устуотон 2.8 твин турбо. Мошинча медаваячи. Ина номерои соҳибаш муомилаи соз дора. Лайкора зер кунед. Lexus RX 400. Дӯстои азиз, мошин гибридтай. Солиш 2008 думоҳагӣ. Дӯстои муҳтарам, як чиама шумо да фаҳмонданем ки соҳибаш мега ки мотор қати гибридаш саволу ҷавобаш қати дар любой усто мега бари нишон тиен отвечат мекунем ки 100%. Коробка ҳама 100%. Резинако састаяниш ягом 75% аста. Мошин танировка утил техосмотр дора баъд DVD гарени расходаш кама дӯстои муҳтарам. ина марҳамат кадом мида дар кор боша 129,000 сомонаш мега. Мошин ози чиркина рангиш сафеда, хай ранги сафед бо ҳаматон медонем ки бисёр баъд мардум мекунанд ранги сафеда. Нигоҳ кунед. Обшивкаҳо ҳама нав, иҷо мебел, салон дӯстои муҳтарам зард мешавад. Як чиқолаки дигар каждагиаша. ина ҷада Lexus гирёна тамошо кунед. Болода люк дора, дискакои фасон, резинакош састаяниш дур буда бародари азиз. Састаяниш соз буда. ина Lexus гирён мешавад дидем поёнда. Памят сидени, электропакет, иҷо мебел, сидениё лифт, рулчам лифта, мултирули тарафа, коробка автомат, монитори калон, дута сидени пеш обогрев дора, автопилот, ина калид хате, калидтош да дастман, пробегша дар писани менависонем. ина винкодаш тамошо кунед 0D08. Мотор, коробка, ходовой, гибрид ҳамаш 100%. Мошини зинда, ҳуҷҷатакош ҳам ҳаста. ина касе дар кор боша ба устуотон биёед, мошина муомила кунед, арзон кунед, бигириниш бирем. номерои соҳибаш дар писани. Салому алайкум бародару. Марҳамат. Opel Vectra B 95 сол. Мотор 1.616. Газу бензин. Коробкаш механика. Мошин утилизация дора дӯстони азиз. Думоҳа ҳуҷҷат дора. Аккумулятор нав, ходовоиш навай. Краскаш чутка, хушроакай. яъне ки краска талаб несте бачаи азиз. ҳолати мошин беҳтарин. балонои пеш навай. қафош 50-60% бачаи азиз. ин ҳамин мошин срочно фурӯшӣ. конкретно харидор бошен агар савдо мешавад. 33,000 сомон савдои соз дора. ина мошинча бачаҳо. мотор 16. яъне ки камбудӣ умуман надорад.
ходовойш тупча ҳай. Инами ҳолат, ина мошин. Ина дохили мошин. Мошина хушру тамошо кунен. Баъде ки харидор бошен занг занен бачаҳо. Просто так нороҳат накунен. Серьёзно харидоро занг занен, савдо мешавад бо. 33000 сомонӣ дар ноҳияи Восе бачаҳо. Ина мошинча. Системаи музикаш просто бомба. Хушру мехонад. Аккумулятор хай гуфтем нав. Ина обшивкош. Ина дохили мошин. Ина қафош. Инами ҳолат. Мошинхар боши биёй пеш бин. Савдои соз карда мешавад бачаҳо азиз. Умуман ягон ҷош мақсад даридагию варидкардагию пусидагӣ хел ҷош нест. 95 сол объёмниш кадаги анхчон. Ина мошин. Ина марамат. Кадомид мехари? Рақимода зангза. Иншоалло савдои соз карда мешавад. Mercedes Solus 1998. Дӯстои азиз, мошинча састаяниш зури бада. Ман як кам будам аввалда мегумтакам соҳибшам хушан гуфт. Ами камтарак бампери пешиш як краскача мегард. Як и хаки хурӯшдагаса тамом. Рангиш сипсиё, дискакой фасон, резинакош састаяниш ништияк, тонировкаи 100%, баъд утилам дора, техосмотрам дора. Қоматиш рост, бародари азиз, қоматиш рост. 75000 мега мотор D автомат. D автомат наворотош зури бада. Гарения наворотош бинед. Марҳамат. Обшивка ҳама нав, нигоҳ кунед ҷо мебел. Ё ҳама кожа, нигоҳ кунед обшивкаро бинед кожа, электропакет, баъд салон кожа, баъд чухола гарени багати дига задагиашам қиматош задага. Боло алкантар. Дискора пеш нишон тед, дискако хушру. Бинҷа. Нигоҳ кунед. Иҷо мебел, обшивка нав. Сидению аҷарегировка мешава, автопилот дора, рулакш обични, 4 тирезо, дӯстои муҳтарам тамошо кунед, 4 тирезо электропакета, багаж ба кнопка кушода мешава, оинаи бакавой ба кнопкаи дора карда мешава, обогрев сидениёш ҳаста, кондитсионер ях, баъд пробегиш дӯстои муҳтарам 407000. Ина инҷа нишонте мошин чиста Германия, ягон камбудӣ надора, ба устоотон омада мошина проверка карда баъд харидорӣ кунед. Лабавои антиблика бози мошин заводита мотор бардак бари соат бари кор кардаста. Ягон камбудӣ надора. Номери соҳибиш дар печани аста, лайкро зер кунед. Toyota Camry D солиш 2011. Комплектация 50 дӯстои муҳтарам. Мотор 2.5 хай хитон медонед ки гарени камра сода кай. 79000 сомон мега муомила дора. Ина бихезем биёин. Ҳуҷҷатҳои солонаш ҳаст. Утил дора. 4 та резин састаяниш ягом 80% седа. Цвет чам янамуд цвети интересни. Бародари азиз, ба устоотон биёен, мошина любой ҷоша проверка карда баъд харидорӣ кунед. Мошин састаяниш софтеса хай бо хитон биёен бинед. Ман камиқа мефаҳмам. Марҳамат. Обшивка ҳама нав тамошо кунед. Иҷо дӯстои муҳтарам мебел электропакет, салон кожа, кожаи сери. Диден як чиқолаки хушрӯ дига каждага. Дискакоша нишонте, дискакои фасон. Биёен дохили салона бинед. Электропакет, иҷо мебел, сидениё лифт, мултирули тарафа, коробка автомат. Баъд пробегша дар писани менависем. Ина винкодиш бинед. Соҳибиш мегӯяд ки 2011 тоза 0311 буда. Мотор, коробка, ходовой 100%. Ҳамин па кузову ягонҷа дӯстои муҳтарам кор мега. Ина бамперша нигоҳ кунед, бампериш кор мега. Унам паракои крилиш ягонҷа кор мега. Хай хитон расчетотон бигирен, ба устотон биён бинед мошина баъд харидорӣ кунед. Арзон мешава. Номери соҳибиш дар писани. Саломат бошед. 77000 сомон Mercedes E-класс солиш 2007 мошин Америка. Дӯстои азиз, срочни бадай мотор 3.5 дӯстои муҳтарам, састаяниш зури бад, цветиш янамуд кабути торикчаранга бо карбонови янамуд салафанаш кардаган. Ягон грамм мега ки цветиш мега ягон грамм ягон ҷо айтаи салафан хурӯҷдаги кандаги чи неста. Просто мега хак бача ёшам тари карбониш кардаган некем гарени зебидагааша. Мошин ношушта болода қош дора дӯстои муҳтарам. Тамошо кунед мошина. 4 та гулштер, датчикои партроникаш, састаяниш соз метоварихе 77000 баъд мега ки савдои зур мешава. Тамошо кунед. Обшивка ҳама нав, электропакет, иҷо мебел, салон кожа дӯстои муҳтарам. Болора нишонте болода люк дора. Дискакоша бинед, гарени дискакои хушрӯ, дискакои фасон.
Bine pamyat sideni. Ina pamyat sideni. Sideniyo lift oyunu bakava cedura karda meşava. Yok ne. Hama elektra paket. Rulş lifta, автопилот, multirul tarafa, коробка автомат. Дата сидени пеш абагрев дора, шторка, қафо, кондиционер, ях, пробегш 400 азор. Ина марҳамат ки винко чабинед. Мошинча хушру, мошинча зинда. Бародари азиз, ма барои чӣ гуфтам ки мошин савдои зур дора. Танировкаша як моҳи дига мондагия, ҳуҷҷатҳои солонаш бучидагия, намедона соҳибиш ки мошин утил дора ё надора. Дӯстои муҳтарам, ба филм ки утил надора. Нигоҳ кунед. Биёед ай пеш чах кунед, муомилаи зур дора. Мошин мега конкретна арзон мешава. Мотор, коробка, ходовой кузов 100%. Ҳами чӣ камбудӣ буд, ҳами ҳуҷҷат буд дӯстои муҳтарам. Ҳами ҳуҷҷатош чия? Я савдоатона ҳисоб китоб та мекунӣ. Мисол ҳами ҳуҷҷат ҳами чизоша минус плюсша мекунам, мебарӣ, машина мегирӣ, тамом айдами зиндагӣ мешавад. Номеро соҳибиш дар писанаса лайк. Opel Astra G дӯстои муҳтарам 39000 сомон. Ҳами бародар срочни бадай маблағш дар кора. Да балниса кор дорам, хулосаи гап хитон буфаҳме 39 таш мега муомила дора. Мошинчаш ама хая гирдиш гаштам, гапа мардакиш. Аминҷа сар мекунам, гирдиш гаштам, як камтарак ами внешка кор дора. А так мотор, коробка, ходовой кузов хеле 100%. Ягон ҷо немтари па кузову кор дора. Ягон ҷо. Бо хай хитон биёен, ина ам ҷаакиш камтарак пачақа, ина ам ҷаакиш камтарак пустакиш пайдагия. Дӯстои муҳтарам меличай хулосаи гап. Бо хитон биёен муомила дора. 39000 мега маблағш дар кора муомила дора. ҳуҷҷатҳои солонаш ҳастай утил дора. Калпакакҳои хушру резинакош састанаш нормалния. Ина бинед мошинаву кайф кунед. Любой ҷош нава. Салон лата меша дӯстои муҳтарам ина. Бинед. Хай срочния ба ҳамин хотир бо хай биёен чахчах кунед. Ина 4 дари треза электропакет буда ойнои бакавай ҷайдура карда меша. Рулакш обични коробка механик майтафонш 100% мега кор мекуна. Мотор коробкаш да гарантия. Соҳибиш нем хеле мегам, ага мотор коробкаш ма гарантия метем. Ина кадоме ки конкретни харидорен мардак бари биён биненеш. Агам Opel харид дига нако. Opel биё савдо ки қатъи амака камбудиёша бин хай гиҷош камбуди боша қатъиш ҳисоб китоб кунен. Я нарх муайян да бигиренш бирен. Ина номеро соҳибиш лайкора зер кунед. Honda CR-V Европа. Дӯстои муҳтарам, Европаша састаиниш гарени 129000 сомон. Мотор 2.4 4WD. Састаини отличный. Дӯстои азиз, ина марҳамат, кадоме ки хондагирен биёин биненаш, бовари комил дорам ки маъқулот мешава. Танировкаи 50% не, танировкаи 100% дора. Утил дора, техосмотр дора. Бинен мошинаро истироҳат кунед. Қоматаш ростай, и кузуфҳои бо вообще фарқ мекунад. 2012 айнам хеле кузуфҳои 10 ҳайку 11 фарқат калон дора. Обшивкаҳо ама нав, электропакет, салон сиёҳ нигоҳ кунед. Салон бениҳоят тоза, боло да люк дора, баъд болош сип сиёҳи алкантара, дискаҳои хушру резинакош састаниш ништияк. Биёин ака. Электропакет, сиденьё, лифт, экорежим дора, мултирул тарафа, коробка автомат, кондиционер, ях, пробегш нозма пробегша мемонам. Я бор бинешо пробегша 259000 мошин гаштагия. Ина. Дидед? Мотор, коробка, ходовой кузов 100%. Мошини зинда, мошине ки барои гаштана. Ман номеро соҳибша дар писан мемонам, занг бизанем, муомила дора. 129 таш мега арзон. Mercedes CLS 400 дӯстои муҳтарам. 4 бензин Америка вагон. Нав даровардагия, ҳуҷҷат ҳамаша кардаги тапа тайёр, састаиниш киногии бад. Дӯстои азиз, задагӣ надора соҳибиш мега, цветиш янаму цвети хушру, мокри асфалтайку, дискакои низкопрофилни, дискакои спицайку, дӯстои муҳтарам, хеле гарани зебидаиша. 4 тадар безключевой доступ, тонировка, утил, техосмотр, боло да люк дора. Нигоҳ кунед. Хай чиста мошина ё. Хай и кузуфа гарани любителиш бисёра, баъд ай ҳама ҳами дабайни селесо, ай ҳама кузуфи удачни инами кузуфа дӯстои муҳтарам. Слишком базеби бада. Нигоҳ кунед. Ойнора нигоҳ кунед, ҳама безрамочния, тамошо кунед. Безрамочни, иҷо ҳама кожа шоколадни, иҷо мебел, иҷа кожа сафед дӯстои азиз. Бо даже ҳами обшивкора нигоҳ кунед, духтага ҳама ручной кора. Салон кожа, болора нишонда чихе болош тоза, бениҳоят мошинча хушрӯа. Ина люк, ина дискакои фасон, датчик слипих зон, безключевой доступ. Тамошо кунед. Наворота бинед. Акустикаш фирмения дӯстои муҳтарам, памят сидени, сиденьё лифт, мебел, электропакет, круговой подсветка дорад дӯстои азиз. Мултирули тарафа, обогрев руля, рулшам лифта, автопилот, лепистокош, монитори калон, обогрев охлаждение сиденьёш аст, датчик партроник, датчик автохол, стар стоп. Дӯстои муҳтарам, пробегша дар описание менависонем, марҳамат кунед, винкоча бинед, мошинча. Я бор сиденьёша хушру нишонте,
сиденёра нигоҳ кунед тозагиша бародаро. хеле мошини тоза ред кам мебиёрад дӯстои муҳтарам. Ягон дирам влажениш намекунӣ. Масъала шаҳалиш кардага калотки палотки ҳамаш 100% хулосаи гап мошина мегирӣ фақат мегардӣ. Чиста мошини молодёжния. Барои ҳамин катагия гап амардакиш. Саломат бошед. Mercedes GL солиш 2019. Мошин Европа 3 дизел. Комплектацияш максимальный дӯстои муҳтарам. Мози ҳамаша нишонтон метавонам. Полни мошинча идеальни состоянида. 4 та резин нав, дискакои хушрӯ, 4 та дар бесключевой доступ, камераи 360 градуса, тонировка утил техосмотр бо рангиш сипсиём, ранги мардаки дӯстои муҳтарам. Хайтон мошина бинена истироҳат кунед. Нигоҳ кунед, мошин чорматика, ягон камбудӣ надорад. Датчикои партроникаш биёнаки дохили салон ама шумода нишон тиҳам. Мошина 585 000 сомон мега. Дохили салона биненаки. Нигоҳ кунед. Сиденё қафо сиденё лифт. Круговой подсветка, акустика дӯстои муҳтарам фирмия. Салон кожа бо салон сиёҳа. Болода панорамаи калон. Климат контрол ина дӯстои муҳтарам, климат контрол барои сиденёи қафо. Поликакои фасон, дискаҳо шайпеш нишонте, дискакои хушрӯ. Дидем? Датчик слипинг зон, бесключевой доступ. Памят сидени, сиденё лифт, обогрев сиденё ҳастай. Нигоҳ кунед дӯстои муҳтарам, акустикаш янамуд мехонохи айли тоба. Мултирули тарафа липистокош, рулаш ҳама сенсора, якта монитори калон, ҷойстик, мошин пневма дора. Кондитсионер мондаги ях, хулосаи гап мошин идеални состоянида, пробегша дар описани менарасонем, ина кадомида дар кор бошад дӯстои азиз, марҳамат ба устодтон омада мошина пробегка карда баъд харидорӣ кунед. Фаро ҳама лазера дӯстои азиз, инам хе мебиниша соҳибаш мегӯяд ки ягон ҷош инам хеле кит хурдагӣ нест дӯстои азиз, умуман задагӣ надора мошин. Номерои соҳибаша ама дар описани навистам, лайкора зер кунед. Toyota Camry 3 солиш 2014 полни мошин рестайлинги Camry панч кардагия дӯстои азиз 127 000 сомонаш мега. Мотор дувни мешава, 4 та резин нав дӯстои муҳтарам, 4 та резин нав, дискакои Camry 5, бесключевой доступ дӯстои азиз, рангиш сафед, қоматакаш рост. Ина марҳамат дар кадоме дар кор бошад, биёем биненаш. Мисол мошин муомила дора. Дохили салонам нишонтон метавонам, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳастай, утилам дора. Марҳамат, обшивкаҳо ҳама нав, электропакет, иҷо мебел, салон кожа дӯстои азиз. Нигоҳ кунед чӣ тозаакай мошин. Гарини состояниш, дискаҳо шайпеш нишонтен, дискаҳоро нигоҳ кунед. Дискаҳои Camry 5, электропакет, оинаҳои боковая ҷайдора карда мешавад, сиденёш ай иҷа, мултирули тарафа, липисток, коробка автомат, монитори калон, кондитсионер ях. Нигоҳ кунед, пробегаш 120 000. 120 000. Винкодаш дар ин лабовоя дӯстои муҳтарам, ина бинен. Дар лабовоя винкодаш. Ина. Дидем винкодча. Мотор, коробка, ходовой, кузов 100%. Мошин саволу ҷавобш қатъия. Мехезем ба устодтон биёен, любой ҷоша проверка кунед, мега бардами любой ҷо проверкаш дар Toyota Center проверкаш ки ва биё маблағша бите. Номерои соҳибаш дар описани аст. BMW X5 солиш 2016 мошин Европа нозада. Дӯстои азиз, ин ама дар ҳамин ҷая худо дурӯғгӯ накунад, 200 зиёд X5 сиёмка кардагиём. Ҳамин ман худам шахсан. Не кем 5 дизелиш гарени камай. Дӯстои азиз, гарени камай 5 дизелиша мардум мекованд. 295 000. Комплектацияш максимальни. Оинаҳои боковой Batman, 4 та дар бесключевой доступ, 4 та дар давотчик дора, болода панорама дора, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳаст, утил дора, техосмотр дора, дӯстои муҳтарам, тонировка дора. Як бор ман биёям багажша кишон шумода нишон тиҳам, шумо тамошо кунед, бародаро бинена истироҳат кунед. Ина ҳама чизош ҳаст. Гарени мошинчаи тозаи хушрӯа нишон тиёра ҳамара гарени бада. Датчикои партроник, камераи задни передни, биёҷа дохили салона бинед. Обшивкаҳо ҳама нав, салон кожа, ба салонш ай ҳама салони багати шоколадни дӯстои азиз тамошо кунедаш. Гарини салониш хушрӯа, болода панорама дора. Дискаҳоро ай пеш нишонте, дискаакош, резинакош состояниш зури. Баъд биё ага давотчикоша нишонтон тиҳам, нигоҳ кунед. 4 та дар давотчик дора. Ина хоп, 4 та дар мекаша. Оинаҳои боковой Batman, бесключевой доступ, электропакет, памят сидени, сиденё лифт, рулша нигоҳ кунед, рулшам лифта, мултирули тарафа. Баъд мошина оз нигоҳ кунед, чанд режим вождени дорад. 4 режим вождени дорад. Мошин 4 режим вождени дорад.
датчик партроник, датчик спуск, датчик автохол, ду та сидени пеш абагрев дора, кондитсионер мондаги ях, липистокош, ина вай старстоп, да светофору хча мекша, монитори калон, пробегиш 237,000. Мошини Европа дӯстои азиз состоянияш гарин ибада рост дига пабугум аю шалақ палақош нестай, барое ки маълума да лабавой проекция дора, бениҳоят мошиниш зинда ибада. Фаро ҳама адаптивни лед. Дӯстои муҳтарам, ягон камбудӣ надора, мотор, коробка, хадавои айрон миллион. Номерои соҳибаш 168,000 сомон, Toyota Avalon, беҳтарин состояние дар дӯстои муҳтарам. Ина ман мегӯям ки аю шалақҳои рехтагиё нест. Биёем бинен фақат кайф кунем. Мошин дулупай, цветиш цвети интересный, янамуд салатовияку, янамуд сабзи необычный, дӯстои муҳтарам. Гаррени хушрӯ, баъд номеракҳои фасон дорам, мегӯянд номерош падарка. Дадари пеш бесключевой доступ, боло да люк дорад, тонировка, утил, техосмотр, ина комплектатсияш лимитеда. Вақте ки мошин лимитед чӣ шумо ҳаматон медонед ки максимални наворот мешавад, дӯстои муҳтарам. Гибридҳош 100%, полни мега гибридҳои нав задагӣ меша ба дили пур. Марҳамат, обшивкаҳо ҳама нав, электропакет, салон кожа, климат контрол барои сидениҳои қафо, абагрев сидениҳои қафо ҳаста. Эваполик задагиаша, нигоҳ кунед, поликам хеле сплошноя, баъд дискакҳои камри 6 задагиаша, инаҷада винкодҳои дарош ҳамаш ҳаст. Мошин состояниш идеални бада, бесключевой доступ, датчик слипих зон. Биёед ака дохили салона бинед. Памят сидени, электропакет, оинаҳои боковая ҷай дора карда мешава, сидениҳо лифта, мултирули дутарафа, абагрев, охлаждени сидени дорад, се режим важдени, монитори калон, кондитсионер мондаги ях, ина автопилот, ина старстоп, пробегиш 229,000. Ина винко чабинед дӯстои муҳтарам, ина 0414. Солчам нава ҳама мебел. Состояниш зур, ягон ошибка надорад. Нава приборош аҳамият додам. Абсолютно мошин ошибка надорад. Ина кадоме ки конкретни харидорен, дӯстои азиз, занг бизанед, мошин муомила дорад. Чах-чах кинен, иншаалло дами савдотон туғри мега. Барои ки бачаки ба муомила. Номерои соҳибаш ҳаста, лайк. Range Rover Sport солиш 2013. Мошини Европа, дӯстои муҳтарам, мотор 3 дизел, состояниш идеал. Аю шалақ рехтагиё нест. Дӯстои азиз, ами пешакӣ хотиррасонтон мекунам. Биёем фақат мошина биненам, ами баҳогузорӣ куненда мардакбари. Гаррени бадай, камера 360 градуса, 4 та дар бесключевой доступ, тонировка 1 сола, утил дора, техосмотриш дӯстои муҳтарам бучидагия. Я техосмотриш мекунӣ. Датчикҳои партроникаш цветиш, янамуд цвети гаррени фасон, цвети базеб. Дара мекушои подножкаҳош мебуроя, бор дискаҳоша нишонте. Дискаҳои гаррени хушрӯ дора, резинакош нав. Ина дохили салона бинед. Обшивкаҳо ҳама нав, электропакет, сидениҳо кожа, дута сидени ақиб, дӯстои муҳтарам, нигоҳ кунед, абагрев дора. Боло да панорамаи калон, нигоҳ кунед, подножка буромад, бо дара мепушум, подножка медроя, датчик слипих зон, бесключевой доступ, ина марҳамат кунед, нигоҳ кунед, электропакет, сидениҳо лифт, мултирули дутарафа, абагрев руля дора, 4 режим важдени, датчик спуск, пневма дора мошин, да светофоро хча мекиша, старстопа, пробегиш 241,000. Ҳамошо кунеша, ягон камбудӣ надора, абагрев сидениҳои пеш ҳам аста. Кадоме ки конкретни харидорен, занг бизанед, соҳибиш мега ки муомилаи нормални дора. Мошин савдо мешава, мотор, коробка, хадавои кузов 100%. Мошинча мошинчаи зинда, мошинчаи ба дилпирӣ. Номерои соҳибаш лайк. Opel Hatchback солиш 1996. Мошини тоза ки хушрувак. Инаби номерои 0505 дар хидмат падарка. Ака мега ки мошина ба кадом хотир фурӯхтаам ки я мошини дига дидам, мега мехом ака ҳамонро бигирам, ба ҳамин хотири мошини хидмат овардам, дар савдо мондам. Резинакош нав, дискакҳои гаррени фасон, тонировкаи 100%, утил дорад, техосмотр дорад. дӯстои азиз, ина каседа дар кор боша, ба устодтон биёед, мошина проверка карда баъд харидорӣ кунед. 42 ташмега муомила дора. Мисол мошин арзон мешава, чашки пашкиш варид кардагӣ, пусидагӣ надора, соҳибиш мега. Ина тамошо кунед. Обшивкаҳо ҳама нав, салон ё кунед, салон латта меша, хай чӣ холат дӯстои азиз, гаррени салони худаш тозаи хушрӯа. Биёед ҷака. Ина бинед мошинао истироҳат кунед. Рулакш обични коробка механи, майтафонш 100% мехонад, дӯстои муҳтарам. Кондитсионер дора, кондитсионер кам тарак маззаш нест, дӯстои азиз. Хай хутон бо
омада бинед проверкаш кинед хеле ма дидестам ша қоматаш роста мошин хушрӯи бада далари худаш арзанда биёем ба устодтон бинеш бо муомилаи соз дора номерои соҳибаш дар описание ҳастай лайкҳоро зер кунед видео тақсим кунед.